бояд гуфт ки тибқи нақшаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон нахуст гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ дар асоси принсипҳои ихтиёрӣ аз ҷумла кормандони соҳаи тандурустӣ, соҳаҳои стратегияи хоҷагии халқ, шаҳрвандони синну соли аз 60 боло, нафарони дорои бемориҳои музмини ғайрисироятӣ ва кормандони соҳаи маориф ва илм ба ваксинатсия зидди бемории ковид-19 фаро гирифта мешаванд. аз рӯи нақша дар ноҳияи Шахринав аввалан кормандони соҳаи тандурустӣ ба ваксиназанӣ зидди бемории ковид-19 дар беморхона ва дармонгоҳи ноҳия фаро гирифта шуданд. имрӯзҳо чун дар тамоми ҷумҳурӣ дар ноҳияи Шахринав низ эмкунӣ бар зидди бемории коронавирус оғоз гардааст ва аз санаи 26 ин маърака оғоз гардид ва то ба имрӯз дар ҳудуди ноҳия дар марҳилаи якум фақат кормандони соҳаи тандурустӣ ба нақша гирифта шудааст ки гурӯҳи мақсаднок, яъне шумораи нафароне ки бояд ба эмкунӣ фаро гирифта шаванд 1070 нафар мебошанд ва то ба имрӯз аз ин шумора 720 нафар ба эмкунӣ фаро гирифта шудааст ки ин қариб 70% нақшаи ба зимма доштаамонро ташкил медиҳад. эмкунӣ бо маром идома дорад дар муассисаҳо ва эмкунӣ танҳо дар маркази саломатии ноҳиявӣ гузаронида шуда истодааст ва кормандони дигар муассисаҳо бо навбат омада дар маркази саломатии ноҳиявӣ эмгузаронӣ карда шуда истодаанд. ҳамин тариқ дар давоми чанд рӯз аксари кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Шахринав ба ваксинаи AstraZeneca эмгузаронӣ карда шуданд. бояд зикр намуд ки инак тӯли чанд моҳ аст ки дар кишвари мо низ мисли дигар мамлакатҳои олам сокинон бо ин намуди ваксина иммунизатсия аҳолӣ идома дорад. тавре мушоҳидаҳо нишон дод ки то ҳол ягон ҳолати хатарҳои истифодаи ин ваксина дар кишвари мо мушоҳида нашудааст. яъне AstraZeneca комилан бехавф аст ва табибон ҳам тавсия медиҳанд ки барои таъмини солимии ҷомеа ҳама бояд иммунизатсия карда шаванд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз ноҳияи Шахринав барои барномаи иттилоотии Навид.